тоҷикистон барои ҳифзи сирри давлатӣ $1.5 миллион сарф карданист. лаврову муҳриддин дар Москав вомехӯранд. ҳамкориҳои дифоӣ, амният ва сиёсати муҳоҷират аз мавзӯъҳои калидӣ дар гуфтушунид аст. гардиши мусофирон дар фурудгоҳҳои Тоҷикистон нисбати соли гузашта қариб 2.5 баробар зиёд шудааст. барои ҳифзи ҷавобгӯ ба замони муосири сирри давлатӣ ҳукумати Тоҷикистон зиёда аз 15 миллион сомонӣ $1.5 миллион ҷудо кардааст. бо ин маблағ ҳукумат мехоҳад барномаи махсусеро то соли 2026 ба иҷро дарорад. вазорати адлияи Тоҷикистон бо нашри ин хабар шаҳр додааст, ки рушди фанновариҳои нав дастрасиро ба сирри давлатӣ барои кишварҳои хориҷӣ осон кардааст ва аз ин рӯ Тоҷикистонро зарур аст низомҳои техникии ҳимояи иттилоотӣ махфиро устувор кунад. ба гузориши вазорати адлия гуфта шудааст, ки асбобу таҷҳизот ва фанновариҳои маркази ҳимояи техникии иттилоот дар Тоҷикистон, ки ҳанӯз соли 2004 харида шудаанд, кӯҳна буда, рушди фанновариҳои рақамӣ як чолиш ё хавфе барои ҳифзи иттилооти сиррӣ аст, ки Тоҷикистонро водор кардааст чунин барномаро рӯи даст бигирад. тибқи ин барнома ҳукумат ният дорад таҷҳизот ва фанновариҳои навини иттилоотиро дастрас кунад. дар баробари чораҳои дигар ҷиҳати ҳифзи сирри давлатӣ ин барнома баргузор кардани мизҳои гирдро бо ширкати хабарнигорон ва кормандони расонаҳо дар назар дорад. ҳадаф аз баргузории чунин мизҳои гирд бо ширкати хабарнигорон пешгирӣ аз нашри эҳтимолии сирри давлатӣ дар расонаҳо гуфта мешавад. ин дар ҳоле аст ки хабарнигорон дар Тоҷикистон аз маҳдуд будани дастрасӣ ба иттилоот шикоят мекунад. мақомот дар бисёре аз маврид аз гуфтани иттилоое, ки мувофиқи қонун сиррӣ нест, низ худдорӣ меварзанд. Тоҷикистон дар раддабандии нави озодии матбуот дар ҷаҳон дар миёни 180 кишвар дар мақоми 152 аст. Тоҷикистон дар қатори кишварҳои ҷойгир аст, ки озодии баён дар вазъияти душвор аст. Сергей Лавров, вазири умури хориҷаи Русия, рӯзи 5 сентябр бо Сироҷиддин Муҳриддин, вазири хориҷаи Тоҷикистон, дидори гуфтугӯ мекунад. бино ба иттилои хабаргузории ТАСС дар ин бора, рӯзи чаҳоршанбе дар брифинг намояндаи расмии вазорати корҳои хориҷии Русия Мария Захарова хабар додааст. ба гуфтаи Мария Захарова, дар музокирот бо ҳамкориҳои тиҷоратӣ, иқтисодӣ, фарҳангӣ, гуманитарӣ, дифоъ, амният, сиёсати муҳоҷират, омодасозии кадрҳо, тадбирҳои муштарак дар заминаи амнияти биологӣ, аз ҷумла мушкилоти эпидемиологӣ ва амнияти иттилоотӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир хоҳад шуд. дипломат таъкид кард, ки вазирон бояд барои тавофуқҳоеро, ки дар мулоқотҳои ахири руъасои ҷумҳури Русия ва Тоҷикистон ҳосил шуда буданд, баррасӣ кунанд. ба гуфти Мария Захарова, дар ин дидор оид ба масъалаҳои мубрами минтақавӣ ва байналмилалӣ, аз ҷумла вазъи Афғонистон, табодули афкор сурат хоҳад гирифт. дар доираи сафари Сироҷиддин Муҳриддин ба Русия ба имзо расонидани барномаи ҳамкорӣ миёни вазоратҳои корҳои хориҷии Русия ва Тоҷикистон барои солҳои 2022-2023 дар назар аст. дар моҳҳои январ-июни соли 2022 гардиши мусофирон дар фурудгоҳҳои байналмилалии Тоҷикистон 1,300,000 нафарро ташкил дод, ки нисбат ба ҳамин давраи соли 2021 510,000 нафар, қариб 2.5 баробар зиёд аст. дар ин бора Дилшод Сафарзода, раиси агентии авиатсияи граждании Тоҷикистон, ба расонаҳо хабар дод. гуфта мешавад, ки ҳаҷми мусофиркашонӣ дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе дар ин муддат 731,000 нафар ё 56% ҳаҷми умумии мусофиркашонии тамоми фурудгоҳҳои Тоҷикистонро ташкил додааст. дар моҳҳои январ-июни соли 2022 ширкати ҳавопаймоии Сомонейр ба 234,300 мусофир дар хатсайрҳои байналмилалӣ ва дохилӣ хизмат расонидааст, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 71.5% зиёд мебошад. дар давраи ҳисоботӣ дар Тоҷикистон 11 ширкати ҳавопаймоӣ фаъолият дошт, ки дар миёни онҳо танҳо як ширкати ҳавопаймоии Тоҷикистон Сомонейр мавҷуд аст.